устод я ду савол доштем. Якум саволмон ҳаме ки мо як мӯйсафеди пешдаро 80 сола қариб дорем. ҳамӯ намемона як қури пеш дарояд, айами сураи алҳам хатогира хато мекунад. дар таробеҳу панҷвақта намозоро ҳамӯ пешдароӣ мекунад. мо агар мисол адилни ҷамоат кунем, ин мумкин сабаби фитна шавад. агар танҳогузор бошем, аз савоби ҷамоат маҳрум мемонем. дар ҳамин ҳолат мо чӣ кор кунем бояд? аввалаш ин ки яъне он велосипеда гуфтан накор ки имоматӣ накунад, хосатан агар вақте ки хато мекунад ва одамҳои яъне соҳиби ақлу хирад агарчи олим бошанам синни 80 бадарон намегузаштанд, ҷавоное мегузаронанд. бигузор олим бошед, аз шумо поёнтарам гузаред, ҳеҷ гапе надорад. хосатан одами пир хато карданаш мумкин, ракатҳоро хато карданаш бисёртар ва фаромӯш кардани Қуръон дар шахси пир бисёртар дида мешавад. як шогирда, як фарзанда, як дигар ҷавоное гузаронед, хуб аст. саҳобаҳои киром вақте ки пир шуданд ҳатто ҳадис намегуфтанд. кабирна ва насина валҳадису ан расулиллаҳи саллаллоҳу алайҳи васаллам шадид. мо калон сол шудем, пирон сол шудем, фаромӯш хотир шудем ва аз номи расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам сухан кардан вазнин аст. эҳтиёт мекарданд ки яке ягон ҷумлаша хато накунем, ягон ҳарфаша хато накунем гуфта вақте пирон сол шуданд худдорӣ мекарданд. бинобар ин модоме ки 80 ба даромадиам бо бар замми ин қироаташ хато аст, мумкин не имоматӣ карданашон манъ аст. яъне бояд он одама фаҳмонида шавад. ба ҷавонои ёш агар фаҳмонед шояд ғазаб кунад. ба воситаи ягон дигар мӯйсафед, ягон домлои калонтаре ки ҳурмат мекунад, ба воситаи дигаро гӯянд ки кун хел накунад. монополия ҳамин дар масҷидам накунед он охир. монед шахси мустаҳиқу сазовор гузарад, намози мардум, ибодати саҳиҳу дуруст шавад. бале. ва рафту агар имконияташ набошад, дар масҷид, ҳамон масҷид дуюм ҷамоат кардан манъ аст. яъне ин фитна мешад, воқеан бадбинӣ, ҷангу ҷидол мешад. ин нодуруст аст. он одам агар каҷфаҳм бошаду фаҳмаш яъне нарасад ба ин чизо, шумо бояд ин хел накунед он. дуюм ҷамоат накунед он. воқеан қироаташ ба дараҷае агар ғалат бошад ки маъноҳо вайрон мешуда бошад, ба дигар масҷид равед он. ё дар ин сурат ё масҷид набошад, метавонед танҳогузор хонед, агар намоза рукунҳоша вайрон кунад. лекин агар каму беш хатогиҳо дошта бошаду тоқатфармо бошад, намоза хонед. намози шумо дуруст аст, намози мӯйсафед нодуруст аст. валлоҳу таъала аълам.